Барои шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳам. Доруҳои гиёҳӣ барои фарзанддор шудан, простатит, сангу намаки гурда, бузбала шудан ва ин ки хароб карда ва инчунин барои дарди миёну поча ва баровардани ришу мӯи сар ва инчунин нест кардани мӯйҳои нолозим ва дигар намудҳои доруҳои оригиналро метавонед дастрас намоед. Агар аз номи Фараҳноз Лайв гап занед, тахфифи иловагӣ карда мешавад. Ассалому алайкум, Фараҳноз бону, шумо чӣ хел? Соз, саломатиё, кору боро, хонагиё, ҳама тараф тинч, соз? Саломат бошед. Аввал тӯҳфаро пешниҳодатон мекунем, баъдан мешинем, суҳбат мекунем. Мухлисони шумо аз Федератсияи Русия, аз шаҳри Москва барои шумо як тӯҳфаи хело ҳам аҷиб ва сюрприз карданд ва ба мо гуфтанд, ки Фараҳноз так агар надонад, хубтар аст, ки шумо тӯҳфаро ба он пешниҳод кунед, ягон хабар надошта бошад. Ва мо низ дар ана ҳамин шаб ин тӯҳфаро ба назди шумо овардем ва мехоҳем ба шумо пешниҳод намоем. Тӯҳфаҳо ногуфта намонад, ки дигар тӯҳфаҳое ҳастанд, дар роҳ ҳастанд. Мумкин то пагоҳ тӯҳфаҳои дигари шумо низ расида ояд. Ташаккури зиёд. Ман аз ҳамаи он мухлисоне, ки аз шаҳри Москва ҳастанд, тӯҳфаро равон кардам ва бароям занг заданд, ки апай Фараҳноз, ба дасти Наҷиби ҳамкоратон мо равон мекунем ва намедонам, ки чи аст. Мешунавед, Наҷиб? Бисмиллаҳи раҳмани раҳим. То ҳол ҳеҷ кас намедонад, ки ин чӣ тӯҳфа аст. Муҳим тӯҳфа нест, муҳим садоқат, меҳру муҳаббат ва ам самимияти мухлисони худи шумо. Кӯшиш кардед, то ба ин дора расид. Аз ҳамаша бинандро. Бисмиллаҳи раҳмани раҳим. Чӣ бошад? Аҷиб аст, бисёр аҷиб аст. Бовар кунед, ман усто нестам, ман он қадар намефаҳмам, но мумкин пояаш бошад. Чӣ бошад? Беҳтарин, беҳтарин, беҳтарин! Бинед, ки чӣ гуна аксро дар як тахта, як чӯб рангубор кардан. Бисёрам қашанг, бисёрам зебо. Дигар ман ба он нафаре, ки ин кор кард, ҳечи гуфтаам дигар наметавонам. Барои истеъдоди хеле ҳам баланд дорад, истеъдоди бисёрам хуб дорад. Ҳазор раҳмати калон. Миннатдорам аз он мухлисоне, ки қадр кардан, ин гуна расмамро дар тахта кардан, равон кардан. Бениҳоят миннатдорам. Саломат бошед барои қадр кардан. Аксарияти шумо имрӯз дар ҳайрат афтед, ки чаро аз сомонаи Наимҷони Сайдалӣ тағйир ёфт ба Шердил Офисал. Биёд, аз худи акай Наимҷон мепурсем, то ин саволро ҷавоб гардонанд. Акай Наим. Короша хушрӯтар пеш бара, ба хотире ки дар ҳаракат буд. Мебарояд, барое ки шумо тавонистем, ки ана ҳамин ним миллион подписчика бо барномаҳо, бо сурудҳо тавонем ба худтон ҷалб карда. Аз уҳдаи метавонад Шердил баромада? Метавона айҳудаш баромада. Ба чӣ хотир бо мо, Фараҳноз, якум бор шид, ки мо ами дар тӯли қариб 3 сол мешавад, мо канала истифода бурдесем, якум бор мо модари Шердила фарёд кардем дар барнома, ба о хотире ки шурӯъ кунад Шердил канала барои пешрафти кораш ба дуои модар. Хуш омаден, модари Шердилҷон, зинда бошанд. Чӣ коре боша набоша, соҳиби канал Шердилай. Дар ин канал ман дига кор надорам. Хай, бо вақт соат ҳама чира нишон метам. Як дуои модари Шердил, баъдан мо суҳбата давом метем. Модари азиз, марҳамат, ба хотири Шердил имрӯз дасти дуо мебардорем. Ман миннатдории худро ба ҳама халқи тоҷик мерасонам, ки фарзанди мара то имрӯза дастгирӣ карданд. Хоҳиш мекунам ай ҳамаи шумо, ки фарзанди маро боз ҳам дастгирӣ кунед. Ман ҳама вақт дар ҳаққи шумо дуогӯям. Зинда бошӣ, модари азиз. Бародарои азиз, модари Шердил якум борае, ки масалан дар пеши экрани камера шиштагие, дар пеши экрани видео бисёр дар ҳаяҷонай. Ба хотири модари Шердил, ба хотири мо Шердилҷона дастгирӣ мекунем. Хай, суханои хичая гӯш мекунем, ку чӣ мекунад, чӣ ваъда мета барои ҳама мардуми. Ман аз шаҳри ту хоҳам рафт, ки дар чашмат шавам нобуд. Бароят ҳар чӣ кардам, ту надонистӣ. Бирав, падруд. Диламро сахт озурдӣ. Ки ман кӯч бастам аз шаҳрат, магар ҷуброни ишқе додаам дар роҳи ту ин буд? Ман аз шаҳри ту хоҳам рафт, шикаста қулфи дарҳоят, ва хоҳам шуд дар ту хотироти нимашабҳоят. Ту мегӯӣ, ки рафт, ӯ боз меояд, вале дигар намеоям ба дунёят. Ба он ҷое меравам, ки ишқ зебо асту бедор аст ва қимат дораду ширинтар аз шаҳд аст, шакарвор аст. Ман аз шаҳри ту хоҳам рафт, ки дар чашмат шавам нобуд. Бароят ҳарчӣ кардам, ту надонистӣ. Бирав, падруд. Ин суруд барои шумо нест. Марҳамат, гу, бихон. Дӯст медоштам бисёр тура, ҷони мо. Орзу мекардам, ки шави зани мо. Надори дили деҳқон, бачаи тоҷика. Ҷудо мешавем, ту дигаи, ма дига. Надони дили деҳқон, бачаи тоҷика. Ҷудо мешавем, ту дигаи, ма дига. Туфли мепӯшӣ, асло напӯшӣ калуш. Прическа вы чёлка, мегарди сари луч. Кафе, кино, дугонаҳо саҳар то бега. О, якҷона мешем, ту дигаи, ма дига. Кафе, кино, дугонаҳо саҳар то бега. Якҷона мешем, ту дигаи, ма дига. Ту мехӯри ҳар рӯз фақат грилу табака. Намехӯри гарсуз лубиё, шӯрбои тавака. Тоқат надорӣ ҳаргиз бӯи тапака. О, мо пара нестем, ту дигаи, ма дига. Тоқат надорӣ ҳаргиз бӯи тапака. Мо пара нестем, ту дигаи, ма дига. Охи, надонӣ чӣ боша гандум дара. Кори хонара накунӣ ай саҳар то шаб. Гову молу боға накунӣ ту нига. Сад зур бизанӣ, ту дигаи, ма дига. Гову молу боға накунӣ ту нига. О, сад зур бизанӣ, ту дигаи, ма дига. Ҳаргиз надорӣ ҳаваси киртай чакана. Маъқулай ту дар либоси доҷи гавана. Парво надорӣ хиштомана чӣ мегӯе. Он нестем мувофиқ, ту дигаи, ма дига. Парво надорӣ хиштомана чӣ мегӯе. Он нестем мувофиқ, ту дигаи, ма дига. Вайбер, Ватсап, Инстаграмаи мо. Ин хеле чизҳо қабул нест дар ҷои мо. Подписчик, лайк ба чӣ мешава пага? О, гарантия нест, ту дигаи, ма дига. Подписчик, лайк ба чӣ мешава пага? Гарантия нест, ту дигаи, ма дига. Ман зан мегирам, ҷони ширин, айдаҳо. Тура бигира ягон девонаиҳо. Агарчи шавад диломон тика тика. О, панот ба худо, ту дигаи, ма дига. Агарчи шавад диломон тика тика. О, панот ба худо, ту дигаи, ма дига. Беҳтарин. Саломат бошед. Зинда бошӣ, Шердилҷон.